Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони канали Корвонтиҷӣ. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳатию саломатӣ. Баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. дӯстон, касоне ки агар меҳмони канал шуда бошанд, марҳамат якта лайк мунанд, обуна шаванд ва агар касоне ки дар канали ман обуна шуда бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунам. дӯстон ва бонувони муҳтарам, имрӯза навори ман аз ҷое ки аз тарафи соҳибкор туникаҳои зебо барои бонувон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат наворро тамошо кунед. дӯстон ва бонувони муҳтарам, ана ҳамин туникаҳое ки шумо айни ҳол дар навор мебинед, ҳамино ҳамаш туникаҳои размерҳои калон калонанд, яъне ки баршимеркиянд. размерҳошон аз размерҳои 52 сар карда то размерҳои 60 пуша мешавад. нархи чунин туникаи зебо аз тарафи соҳибкор 240 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. инҷо бинед ки бо дигар хел туникаҳои дарози якрангам ба фурӯш гузошта шудагиай. иношам размерҳои баршимеркиянд. размерҳошон безразмеранд, яъне ки аз размерҳои 52 то размерҳои 60 пуша мешавад. ана инҷо мегузарем ба қисми дигар, ба қисме ки размерҳое ки аз размери 42 сар карда то размерҳои 48-50 пуша мешаванд. инҷа бинед ки якчанд та рангаш бо ҳар гуна нусхабардорӣ карда ба фурӯш гузошта шудагиай ва нархи чунин туникаҳо аз тарафи соҳибкор 180 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. инҷа бинед ки чӣ қадар туникаҳои зебо аз тарафи соҳибкор оварда ба фурӯш гузошта шудааст. сифатҳояшон бошад бисёрам як сифати баландай, сифати хубай. нархашон бошад мувофиқи сифат ва тарзи духташон нархгузорӣ шудааст. масалан, инаш мувофиқи сифаташ ва тарзи духташ аз тарафи соҳибкор 230 сомон нархгузорӣ шудааст. ана инаш бошад мувофиқи сифат ва тарзи духташ 180 сомон нархгузорӣ шудааст. инҷо бинед ки аз инаш якчанд та рангаш инҷо ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин як туникаи зебо аз тарафи соҳибкор 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дӯстон ва бонувони муҳтарам, инҷо бинед ки чӣ қадар туникаҳои зебо аз тарафи соҳибкор оварда ба фурӯш гузошта шудааст ва сифатҳояшон ҳам бошад бисёрам як сифати баландай, ғавсай. нархашон бошад бо ҳар гуна нархҳо нархгузорӣ шуда ба фурӯш гузошта шудааст ва шумо ҳам метавонед бедуделагӣ омада аз чунин туникаҳои зебо барои худ харидорӣ карда дар фаслҳои хунукӣ истифода баред. ана инаш бошад бисёрам як куртаи зебо ҳаст ба монанди туника. инҷо бинед ки қадаш дароз меистад ва нархи чунин куртаи зебои дароз аз тарафи соҳибкор 250 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дӯстон ва бонувони муҳтарам, касоне ки аз чунин туникаҳои зебо хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. мо бошем ба зангоҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. дӯстон, инҷо бинед ки чӣ қадар туникаҳои зебою дароз ва бо ҳар гуна рангҳо нусхабардорӣ карда шудааст. ва айни ҳол ана ҳаминое ки айни ҳол шумо дар экрани навор мебинед, ҳамино ҳамаш туникаҳои размерҳои аз 42 сар карда то размерҳои 52 пуша мешавад ва нархи чунин туникаҳои зебо аз 180 сомон то 230 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана иное ки шумо дар навор мебинед, инҳо ҷемпурҳои дарози капюшондор мебошанд. размерҳояшон бошад аз размери 46 сар карда то размерҳои 56 пуша мешавад. инҷо бинед ки якчанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудааст ва нархи чунин як ҷемпери дарози капюшондор аз тарафи соҳибкор 250 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. бо шумо метавонед занг бизанед. иншаалло ки дар вақти харидорӣ кардан ҳар якта ҳамин муомила дорад. инҷо мегзарем ба қисми дигар, ба қисме ки
туникаҳои зебои якранг ва гулдор ба навор гирифта шудааст ва нархи чунин як туникаи зебо аз тарафи соҳибкор 200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана инош бошад 180 сомон нархгузорӣ шудааст. инашам нархи донааш мебошад. дар охири навор инҷо ман қисмате аз куртаҳои дарози духсарониро ба навор гирифтам. инҷо навори нопуррааш мебошад. навори пурраашро метавонед дар шумораҳои навбатӣ тамошо кунед. боқӣ дӯстон ва бонувони муҳтарам сеҳатманду сарбаланд бошед. хайр, то навори навбатӣ.